дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе дар рафти таҳвил ва қабули ваксинаҳо ба тоҷикистон муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Матлубахон Сатториён, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии мардумии чин дар ҷумҳурии тоҷикистон Лу Бин, намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок доштанд. Ваксинаҳо аз ҷумҳурии мардумии чин тавассути хатсайри махсуси чартерӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон интиқол дода шуданд. Тибқи иттилоъ дар доираи кӯмаки бебозгашти ҷумҳурии мардумии чин ба ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳаҷми 300 000 ваксинаи коронавак бар зидди бемории сироятии COVID-19 интиқол дода шуд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки ҷумҳурии мардумии чин яке аз шарикони стратегии ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. Намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми таҳвил ва қабули ваксинаҳо ба ҷумҳурии мардумии чин изҳори миннатдорӣ баён карда, таъкид доштанд, ки равобити дуҷониба ва бисёрҷонибаи тоҷикистону чин дар доираи сиёсати пешгирифтаи сарони кишварҳо сол то сол густариш ёфта, марҳилаи нави рушдро касб карданд. Ваксинаҳо пас аз ба мувофиқа расидани ҷонибҳо анҷом додани ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо ва дарёфти шароити интиқоли ваксина бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин, инчунин бо дастгирии техникии молиявии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии тоҷикистону Хитой муяссар гардид, ки имрӯз ба Тоҷикистон 300 000 воя ваксинаи коронавак ва 300 800 сӯзандору ворид карда шуданд. Мавриди зикр аст, ки дар оянда низ барои пешгирӣ кардани бемории COVID-19 ва ваксинакунонии аҳолӣ марҳила ба марҳила ба ҷумҳурии Тоҷикистон ваксинаҳо ворид карда мешаванд. Гуфтанд ба маврид аст, ки аз рӯзҳои аввали пайдо шудан ва хуруҷ кардани бемории COVID-19 дар ҷаҳон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ ва интиқол наёфтани ин бемории хавфноки сироятӣ ва ҳифзи солимии шаҳрвандони мамлакат тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуд, ки хушбахтона ин чораҷӯиҳо дар ҷумҳурӣ натиҷаҳои назаррасро ба бор овард. сокинони мамлакатро зарур аст, ки бо мақсади пешгирӣ ва интиқол наёфтани бемории COVID-19 гигиенаи шахсию ҷамъиятиро ҳамарӯза қатъиян риоя намоянд. ворид кардани ваксинаҳо танҳо барои ҳифзи солимии шаҳрвандон ва пешгирӣ кардани бемории COVID-19 мебошад. ваксинаи мазкур дар анбори махсуси вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон нигаҳдорӣ шуда, тибқи нақшаи миллӣ ба табақаҳои пешбинишудаи аҳолӣ марҳила ба марҳила гузаронида мешавад. ёдовар мешавем, ки то имрӯз 116 341 нафар вояи якум ва 15 34 нафар вояи дуюмро қабул намуданд, ки дар умум 132 075 нафар бо ваксина фаро гирифта шудаанд.